Ассалому алайкум, подписчикони азиз. Умедворам, ки ҳама каса сиҳат, сарбаланд, хонаву тинҷ ҳастанд. Хуш омадед ба канали Бохтар Сити. Мо айни ҳол ҳузур дорем дар молбозори пайшанбозори Калхозобод. Шурӯъ мерем наворо ай ғинаҷинои нозоида. Бародарони азиз, баҳри ҳамин наворҳои мо як таи лайка дареғ надорем. Наворҳои моро баҳри шумо, бародарони азиз. Бародарони азиз, дар зери комментария фикри ақидаотонро бинависед, сухани хуб бинависед. Бародар, баъзе бародаро ҳақорат кардаистанд, гапҳои безеб бинависанд. Чӣ дар кора сухани бад гуфтанд? Парвардигор ҳамаи он касоне, ки ниятшон безеб ва бад, суханҳои бад, аввалаш ки Худованд ҳидоятшон кунад. Сухан не гуфтан худаш садақае. Бародарон, бо як чиз дигар ногуфта накунем: мо моли ягон каса реклама намедем. Касе чизе мегӯяд, дуруст мегӯяд, дурӯғ мегӯяд, ҳамун гуфтагӣ хичо намегӯем. Моли хуба таъриф менем, моли безебам, бародари азиз, мо навор намекунем. Фақат молои беҳтарина баҳриш мо навор мекунем. Баъзе бародарон ҳамин хишона гапҳои ганда менависанд. Ҳамин касе, ки касеро гапи ганда зад, гапш ба сари хича меравад. Мо дуо менем, ки Худованд ҳидоят кунад бародари мо. Бародарон аз беҳтарин мол, амир мола мо навор мекунем. Яка мега, 5 моҳа мағза, 16 000 сомон мега, 16 000 сомон мега, 13 500 кесан надодааст. Мол беҳад моли базеб, сойкаи хубам дорад. Хушругӣ мола тамошо кунед. Баҳри ҳамин моли базеб як таилака дарег надорад. Якум навори мо ҳамин ғилаҷин сар шуд. Молам тамошо кунед, беҳтарин моли арқани моло тамошо кунед. Хел мол, моли базеб. Рақамҳои телефонро мегузорем барои касе, ки маъқул шид, ба ҳамин рақамҳо занг бизанад, харидорӣ кунед: 908 65 65 96 96 69. 69. Бародарони азиз, ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, соҳиби мол хати худтон муомила кунед. Мол беҳтарин мол аст. Мол қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, собиқ ном Калхозобод. Як сарғанаҷини нозоидаи бғыз яка мега, чорнимоҳа гарантӣ дорад. Бғызиш пулаш чанд сума? Чанд гуфтӣ? 13 000 мега, муомила дорад. 12 000 харай сода. 12 000 кардеса, бародарони азиз, надодааш, камтар муомилаш мекунад. Бғызиш чорнима гарант шикатия. Я гуфтаист, ки бғызиш чорнимоҳа гарант шикати. Бародарон, рақамҳои телефонро мегӯем, ба ҳамин рақамҳо занг бизанед. Акам ҳамин ноҳияи Ҷалолиддин Балхия, касоне, ки ҳамин ҷа қариб бошанд, метавонанд занг бизананд, харидорӣ кунанд. Рақамҳои телефон таб гӯ. 938 938 79 79 14 79. 14 79. Ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, харидорӣ кунед. Акам одами бозора, муомила хуб медиҳад. Як сар ғанаҷинига барои киштан, фарбея, бародарони азиз, тамошо кунед. 12 500 мега, бозор 100 сом кам, 11 000 кесай, надодаст. Моле ки фарбея, барои киштан, фарбе. Ду сар ғанаҷинаки дигар барои мол кардан. Анами зари зури баъд аз 11 000 мега, устиёша 9000 мега, бо муомила дора мега. Зардиш моли хуб буда, бародарон, ҳамеша моли соза. Хай, зардиш моли дарози базе буда. 11 000 зард, 9000 сиёш, бо муомила дорад. Тамошо кунед. Ина, бародарон, моли тарғири дигар, ғанаҷини фасон. Ча пул гуфтӣ? 11, 11, ахираш 11 гуфтаиста, муомила дорад. 11 500 мега, муомила дора. Бародари азиз, 11 500 муомила дора. Ина молаки фарбияк шур додем. Ина як сар ғинаҷинаки беҳтарини дигар, бародарон аст. Стойкаи хуба би, стойка аҷоибо, стойка дошта. Ча пул гуфтӣ? 9 500 мега, муомилаи хуб дора. Бародари азиз, мола моли базебак буда, стойкаи хуб дора, калаи ғасак фасонак доштааст мол. Ягон чи пурсид бозор? Сар ҳаштним, 83 кес. 8 500 саҳар кардам, ҳозир 83 кесан. Лекин мол моли насб аст, стойкаи хубам дорад. Бо як ғинаҷинаки дигар базеб. Чанд сом гуфтӣ? 9 сом. 9000 мега, муомила дора. Бозор ягон чи пурсид? Бозор 83, 88 ҳазор. 8000 то 83. 77, 78. Ҳамаи нархҳоро пурсида будастанаш бозора. Лекин мола молаки коча дарози хушрӯ. Ғинаҷинакам 9 500 мега яка, бозор 8000 то 8 500 кардам. Инам ғинаҷинаки базеб дада, сорти сорти хуба, моли фасонака, корпуси хубам дорад. Ябора қафошам гузарем, бибинем. Молаки ғафси хушрӯ аст. Чарча чапли меёрад, 9000 мега, муомила дорам. Бозор пурсид ягон чи? 81 то 83 ра кардаистанд. Як чиз дар шведаки ёшаки фасонак, бародарони азиз, беҳтарин мол. Чанд сумаш гуфтӣ? 9000 мега, муомила дорад. Мола молаки базебде, ҳақиқат моли дароз. Бозор ягон чӣ пурсӣ? 83, 84. 83, 84 карда надодаш, яки беҳад гунаҷинаки фасона. Ду сар гусалача гап, молак базебаки шудасан. Тамошо кунед, бародарони азиз. Чанд сум гуфти амира? 8000 муомила дорад. Гусалаки базебак аст. Ягон чӣ пурсид бозор? 7000 сомон карда надодад. Як таи лайк бизанед, бародарон аз баҳри навори мо. Иншолло, ки ҳам наворои мо баҳри шумо аст. Моро навор мекунем, ки бародарон ай нархи навои мол бохабар шаванд. Камтар нархи молам, бародарон, зари хилокок шава, боронгарӣ шава, мумкин камтар нархи мол бо поён фурӯяд. Бояд сар шведаки дигар 10 000, 8500 кардааст. Ина молаки хушрӯ будааст, моли базеб, сречам свети фасонай, моли дарозхонай, бародарон азиз, хушрӯ тамошо кунед. Қафои молам бубинед, камтар мол харобтар, моли хастар, мола моли базеба. Хуб, пари ғаз хубам доштааст. Фасонаки дигар, ғнажнаки беаз зебаки хушрӯ. Чанд сумаш гуфтӣ? 7000 мега, муомила дорам. Молак мол базеб, сорчам сорти хуба. Ягон ақш карда? 6200 сум карда надодем. Мол мол базебаки хушрӯ, стойкаи хубам дорад, базебак гусала пайда. Ина ғнажнаки симентал, бародар азиз, гусалачаи ёшак, базеба. Чанд пулаш гуфтӣ, бародар? Чандаш гуфтӣ? 13 гуфтаистам. 13 000 мега, муомила дорад. Бозор ягон нарх пурсӣ? То 12-ра пурсидаиста. 13 000 мега, 12 000 карда надода. Шаб қафои молам тамошо кун. Я пешиш бикаш. Молаки ғавс, гусалачаки фасона. Як борига айбарам тамошо кун, стойкашам стойкаи нағз. Наҷи шуда 7500 мега, 6100 сум кесанаш. Хушу тамошо кунед, 6100 сомона надодааст. Моли ғавсаки хуби бояд сағнажинаки майдаки хушрӯ, 7500 мега, муомила дорад. Моли сорти сорти хубаира. Чанд сум кар бозорира? Шашу 650. Сорт сорти базеб, моли хуба, нақшам қиматтар, ки мол моли базеб будааст. 6650 мега, карда надодам. Ина бояд сағнаждак бия, 7500 мега, 6000 бозор карда надодаеш. Инам базеба кард. Бародари азиз, ишам ғнаждак хушрӯ буд. Бародарон азиз, дар ҳаминҷо мо бо шумо худоҳофизем. Дар охири навормон сарҷамъона ҳаққи бачакҳои ғариб мусофир як дуо мекунем, ки Худо Парвардигор, дуо мекунем, ки ҳам бародараке, ки дар ғарибӣ мусофиранд, Худованд барори кор, сарбаландии хонаводӣ, тинҷӣ насибшон гардонад, омадани дидори падару модарон, фарзандонашон насиб гардонад, баракат дар ҳаёту зиндагӣ, касбу коршон насиб гардонад. Як таи лайка дареғ надоред. То наворҳои оянда Худо ёру мададгортон. Худоҳофиз.